агентияи мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии тоҷикистон рӯзи 6 июни соли 2024 аз боздошти ҷамолиддин набиев, раиси ҷамоати шаҳри Москав, маркази маъмурии ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонии вилояти Хатлон барои гирифтани пора хабар дод. гуфта мешавад, ки моҳи феврали соли ҷорӣ ҳангоми боздошт аз мансабдори баландпояи ҳамактун метавон гуфт собиқ маблағи 99500 сомонӣ ё $9000 пули пораи гирифтааш ҳамчун далели шайъӣ гирифта шуд. тафтиши ин парванда аллакай ба анҷом расида барои баррасӣ ба додгоҳ супорида шудааст. маркази матбуоти агентияи мубориза бо коррупсия дар шарҳи ин қазия гуфт, бо гузарониндани чорабиниҳои фаврию ҷустуҷӯӣ муайян карда шуд, ки раиси ҷамоати шаҳраки Москави ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонии вилояти Хатлон Набиев бо истифода аз ваколати мансабӣ моҳи феврали соли 2024 барои ҳуҷҷатгузорӣ ва ҷудо кардани қитъаи замин ҷиҳати сохтмони сехи истеҳсолӣ ва дузандагӣ дар ҳудуди ҳамин ҷамоат аз Шаҳрванд Х маблағи 100 000 сомониро ба сифати пора талаб намуда истодааст. дар ин асно худи ҳамон вақт аз ҳисоби кормандони агентӣ гурӯҳи оперативӣ тафтишотӣ таъсис дода шуда, Набиев баъди ба сифати пора гирифтани маблағи 99500 сомонӣ аз Шаҳрванд Х дар отоқи кории худ дастгир гардида, ин маблағ аз ӯ ҳамчун далели шайъӣ ёфт ва гирифта шуд. дар робита ба ҳолати мазкур нисбат ба Ҷамолиддин Набиев бар асоси моддаи 319 қисми 4 банди Г Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон бо иттиҳоми гирифтани пора аз ҷониби шахсони мансабдор ба маблағи бузург парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, ин парванда баъди анҷоми тафтиши пешакӣ ва тасдиқ шудани фикри айбдоркунӣ барои баррасӣ ба додгоҳ ирсол гардид. ба Набиев бар асоси қисми 4 моддаи 319 ҳамчун ҷазо аз 7 то 12 соли зиндон бо маҳрум кардан аз ҳуқуқи ишғоли мансабҳои муайян ё машғул шудан ба фаъолияти муайян ба муддати 5 сол таҳдид мекунад. тоҷикистон дар умум яке аз фасодзатарин давлатҳои дунё дониста шуда, имсол дар радабандии ҷаҳонӣ дар байни 180 кишвар аз лиҳози сатҳи коррупсия дар мақоми хеле пасти 162, яъне дар байни 20 кишвари аз ҳама фасодзада ҷой дода шуд.